салому алейкум бинандагони хабартиҷӣ. Инак мутахассисон дар бораи эҷоди як намуди рақами муҳоҷирон бо маълумоти биометрӣ, маълумот дар бораи саломатӣ ва дар бораи гузаштаи шахс фикр мекунанд. Коршиносон ба Вазорати Корҳои Дохилии Русия пешниҳод карданд, ки як барномаи хатмӣ таҳия кунад, ки муҳоҷирони меҳнатӣ бояд смартфонҳоро насб кунанд. Дар ин бора рӯзи 29 май бо истинод ба як манбаъ дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар дод. Ба гуфтаи вай, пешниҳод барои таҳия профилҳои рақамии муҳоҷирон пешниҳод шудааст, ки рейтинги эътимоди иҷтимоиро инқиёз хоҳад кард, яъне профил маълумотро дар бораи гузаштаи шахс, дар бораи саломатӣ, вазъи иҷтимоӣ, ҳуқуқӣ ва инчунин маълумоти биометрӣ ҷамъ меорад. дӯстони азиз, ин як приложение месозанд, ки бояд ҳар як муҳоҷир ба фикрам дар 2021 соли оянда мешавад ва шумо бояд ҳамин приложенияро бояд сохранид кунед ва дар ҳар як телефони муҳоҷир бояд бошад, ки вайҳо шуморо дида меистанд ва фаҳмида меистанд. Шумо саломатиятон чӣ хел, шумо дар куҷо ҳастед, шумо чия пардохт кардед ва чиро пардохт накардед. Шумо чӣ фикр мекунед дар бораи ҳамин? Дӯстони азиз, ҳатман нависед дар комментарий.